ҳабси блогер дар Душанбе барои таҳдид бо тапонча ба бахилҳо. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон аз боздошти Шаҳбоз Фаттоев, як блогери ҷавони тоҷик, хабар дод, ки дар як навор бо истифода аз тапонча ба бахилҳо таҳдид кардааст. Фаттоев дар навор мардумро ба обунашавӣ даъват карда таъкид намудааст, ки бахилҳоро меқапад, мезанад. Мақомоти милисияи Душанбе хабар доданд, ки ҳафтаи ҷорӣ дар як қатор сомонаҳои иҷтимоии интернетӣ, махсусан Инстаграм, навори ҷавоне нашр гардид, ки дар дасташ яроқи монанд ба тапончаи Макаров таҳдид кардааст, ки метавонад нафарони гӯё бахилро паронад. Ба иттилои манбаъ муайян карда шуд, ки ин нафар шаҳрванд Фаттоев Шаҳбоз, сокини 20-солаи шаҳри Душанбе буда, дар саҳифаи интернетиаш худро ҳамчун блогер муаррифӣ намудааст. Номбурда ба хотири худнамоишӣ ва бо ин васила машҳур гардидану зиёд намудани сафи аъзоёни саҳифаи иҷтимоии интернетиаш ҳангоми қарор доштан дар дохили автомашина таъпончаи дар навор инъикос гардидаро гирифта, баъди сабти навори мазкур онро дар саҳифаи инстаграмаш нашр намудааст, омадааст дар иттилоия. Манбаъ гуфт, таъпонча газӣ буда мусодира карда шуд. Нисбати Фаттоев Шаҳбоз барои нашри чунин навори таҳдидовар ва ба таҳлука овардани шаҳрвандон парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуда, бо ҳукми суд нисбаташ ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабона рӯз таъин карда шудааст.